Боша, майли, хай, ма биромадам. Чанд қабл дар эфир набуде, гуфтем, як эфирча кунем. Чапай, бародаро, ҳама ништиягай, саломатиҳо ҳама худ тенҷай, мардак шидесем, иншалло. Ина ришам давидестай, иншалло, ба амри Худо ҳама чикапуки мешава, ҳама соз мешава. Так, ну каку иҷа монем, чи хелай намешава иҷа ко? Ну чо, иҷа монемаш, иҷа монемаш мешава. Чӣ хелен? Салому алайкум, созе, хубем, бародаро, саломатӣ ҳама хуб, тинҷа, кор бурама хуб, тинҷ. Э, мардум, хуш омаден, э, бародаро, хуш омаден, хеш келавсез, акалари, укалари. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, бародаро, алайкум салом. Беҳрӯзҷон, Тоҷикистон. Э, бача, чанд қабд не, зиндаям, э, зиндаям, шерои нар. Нет капания чӣ нависондаги коми зангум. Алайкум салом. Пересекани граница, перечисени намечи намекадо. Алайкум салом, Муҳаммадҷон, ҷияни қандам, хуш омадӣ. Нуриддин, ва алайкум салом, шери нар. Бампеш, бобоҷон, бобоҷон, бобоҷонов. Э, шерои нар, чӣ хеле созе, хубе, саломатон хубе, алло баракатон та. Ҳамин Идибек, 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 бародаро, масъалаи Идибек да бисёр суханҳо кесен, бисёр гап зестен. Иншолло, ба амри Худо як навор мекунам, мешава. Бобои Лангари, як бор зангм бизан. Шери на, Хуршед Назаров, дар чӣ занг бизанам? Номром 965 188 647. Боря, Боря, салом алейкум, привет, привет, привет. Ҳаромхӯр, созӣ? Алҳамдулилло, шери нар, сози, хубе. Парвардигор дар хонадонтон файзу бараката бирезона. Шумо мара ҳаромхӯр бигӯен. Ҳама созаи дига, шербачо. Эсем Шарипов, проблемата ҳалк. Эсем Шарипов, шери нарай, шуморо ганда ёдтон кардем. Зинда бошӣ, Ҷасурҷон, бародар. Бобо, дар Москва чӣ гапа? Дар Москва, шери нар, ҳама чикапуки, ҳама, ҳама 100%, алҳамдулилло. Шервар, лайкотон абзанед. Абача, 200 нафарен, якта лайк намезан. Е, худои то, чиба намезанен охи? Шумо куҷо даем, бародарҷоно? Ҳозир, субҳоналло, ҳозир дар Балашхаем, бародаро, ҳозир дар Балашха. Ассалому алайкум, сози, тенҷи, акаи ман. Ҳо, ҳамун гарими. Зинда боше, шерои нари ғарм. Э, шерои нари ғарм, шумо бо дигае не. Эй, шумо ҳамин манмантон дига, охи, шери нарин. Ба худо, мардак горида, бародаро, бачаҳои айғарм, бачаҳои ништиягам, бачаҳои хеле наранда. Ака мега, семья без урод не бывает. Ҳаста хеле, любой кас ҳаста хеле, дар любой ҷой хеле чизо ҳастанд, не ки бачаҳош, бачаҳои мақсад чи хелам, бачаҳакҳои адекватный, ҳурмат, эҳтиром мекунанд. Риша пас кардан. О, Тоҷикистон, бародарҷон, дар чӣ спордагим паспорт охи? Где борода? Борода уже исчез, все уже. Иншаллах, скоро будет, скоро будет, все будет хорошо, иншаллах. Бихар, бихче, бихар, бигард. Саломат бошӣ, бобоҷон, бародарҷон. Италия, алайкум ассалом, Душанбеҷони ширин, алайкум салом, бародарон. Акаҷон, Худованд умрта дароз кунад, омин. Зинда бошӣ, бародарҷон. Ту мошенники, шери ту. Тамом, гап нест. Раҷаб Гулов, тамом, бародар. Хоб, инами ту гуфтӣ, ма мошенник, ма мошенник, тамом, гирифти ҷавобта. Алексей Алексеевич, бобош, ватана айгҷоши, шернар? Шерои нар, соф нагуфтам айгҷошу, мегумтон, хайна, як бор мегуфтон. Ай Кулобум, бародаро. Таға, ягон ҷои кор неста, барем? Ҷои кор полно, очень. Ассалому алайкум, бобои қанд. Ва алайкум ассалом, ту тигр, зинда бошӣ. Раҷаб Гуло, диди, шери нар, агар ҳозир ягон душмонат мекардам, сағира, то саҳара мара дар инҷа душмон мекардӣ. Барои ҳам қадар ту шери нарӣ. Кулобес, зинда бошӣ, шери нар, шери нар, Алло баракатом та. Бародарои азиз, гӯш кунен, хуб гӯш кунен. Насиб, Худо хоҳад, следующий видеои ма может рӯзи сешанбе, чоршанбе, телеграмаи ма да бидроен, бароно. Дар Телеграмам бидроен, подписаться кунен, ки вот ҳар як эфиримда, иншолло, ба амраи Худо платный шидагиай. Инами ту метавонӣ, шеринар, ки сум зарабатывать кунӣ. Инами ту метавонӣ, ки инами тие, ки мара тамошо дорӣ ку, метавонӣ, ки сум зарабатывать кунӣ. Насиб Худо хоҳад, следующий эфирам Телеграмда бидроен, подписаться кунен. Ҳар як бародар, иншолло, ба амраи Худо, метавонад, ки сум зарабатывать кунад. Ман хеле роша конкретно нишонатум. Ягон ҳаромхӯрив, ягон чиз нест, чисто айма худам. Ма да Балашхаём, Балашхадаём такси, а да Балашха шерна не. Ма, брат, ма такси намезанам, просто иҷа пеш як се-чор бародар омадгем. Салому алейкум, айноми бачаҳои ғарм. Ва алайкум ассалом, шерои нари ғарм. Бале, беҳтарин мегӯй ҳами одамо. Зинда бошен, шерои нар, Алло баракатум та. Не, ба Худо, бачаҳои хубен, бачаҳои нағзен. Дар фанди ҳар кас нағалтен, бародарҷоно. Ай пишти ҳар кас ҳар каса душмон накунен. Оли шумо шери нарен, оли бо шери нари марам, иншолло, ба амраи Худо мебинен. Иншолло, бе ма, иншолло, то ин рӯз подводить кагнесам, подводить намекунем, парво накунем. Ассалому алайкум, мардуми Қумсангир. Ва алайкум ассалом, мардуми Қумсангир, шерои нари Қумсангир. А бача, то зиндаӣ? Сафарбек, шери нар, бародарҷон, намиҷай бародаро бизанен. 400 нафарен, 20 лайк. Эй, худои, тоба камохи, чӣ баи хелия? Бизанен, шерои нар, бизанен. А бача, подписаться кунен, нису усуниш кунен ҳама тарафа. Зинда боше. Не, э загра ришку, бародаро, ришма гирифтагиам. Видеоша партом, агар ки бихоҳед, мепартом, гап нест. Салому алайкум, брат. Ва алайкум ассалом. Аюб да чӣ гуфт? Аюб ҳеч, Аюб ҳамҷа биро, бахшиш пурсида. Ман, бародар, эҳтиёҷ ба бахшиши ҳеҷ кас надорам. Аюбам як бародар аст, ҳамаш бародар ма як бародар аст. Эсем Шарифа чӣ гуфтани? Эсем Шарифу шери нарай, бародарай. Ака, билетҳо чӣ ба қимат шидан? Ба Худо, не ки намедонам, бародаро. Ҳами билет на самом деле қимат. О, ман ба Худо нафаҳмидам, бародарҷоно. Ҳамира нигаҳ кардам, ки билет о на самом деле қимат шида. Намедонам, чӣ ба итари шидай. Ва баъдан, бародаро, ҳозир дар аэропортҳо Домодедово бачаҳоан, мақсад, дар Жуковскиян, тарафи граница да ҳозир камтарак, мақсад, бо остановить кардиян. Ман рости гапа бугум, намедонам, бародарҷоно. Хай, Худо ки кунад, як маълумоти пурра бигирем, бародарҷоно, як маълумоти пурра бигирем, баъд, иншоалло, ба амраи Худо, ба саҳми шумо мерасонем. Эсем Шарипов шармандат кадестай ҳар рӯз ку ти нависондагие ки ти. Бародарҷон, нигаҳ кун, ман як гапат мегӯм, шери Алло. Ман фақат кӯшиш кунам, ки дар назди Аллоҳ шарманда набошам. Худат, ҷуръат, дигар, дигар, дигараш, браҷон, ино ҳичи, просто гузаранда ҳай, браҷон. Фаҳмидӣ, бародарҷон? Ма главный раи рост бошам, раи ҳақ да бошам, халос, бародарҷон. И гапи чапа бугӯй, бародар, и гапи чапа бугӯй. Ҳазрат бобои Ҳоҷи Мирзоро нигаҳ, ки бечора ҳамин қадар скестай, меганаш. Як инсоне меброя, ки, субҳоналло, чор сура аз ёд медона, меброя, меганаш. Як бародарое ҳастанд, як бародарое ҳастанд, субҳоналло. Э мардаки хуб, э мардакои хуб, ҳамин нигаҳ кунед, ки ҳамин Саидмурод Давлатов, ин ҳамин бародар, ҳамин бародармон меҳрубон, умри дарозаш бута, Аллоҳи меҳрубон, ҳар ҷое ки боша, сарбаланд боша, Худованд аҳ дасти кама набина. Нигаҳ кунед да, бародарҷоном, ҳазорҳо, ҳазорҳо шогирд дора, ай Китай саркаги то англичан, то франс, любой намуд шогирд дора. Неки нигаҳ кунед, ки меганаш аз даруни худмон, ҳатто меганаш аз даруни худмон. Барои бародари азиз, вай мардако хизматҳое кардастанд, хизматҳое кардастанд, ки шумо медонед да, бародарҷоно. Ҳамин вақте ки инсон як каса илм мета, як каса дарс мета, як каса, мақсад, чиз мекуна, и бародарҷоно, садақаи ҷорияй, и як умр савоб мегира, як умр савоб мегира. Барои ҳамн қадар, бародаро, нигаҳ кунед, ки ӯ мардако байни ҷо расидагиян, меганшон: «Оли ма киям? Ма киям?» Яъни ман кас, оли ман ҳичи хизмат карги нестам, ҳичи, ҳичи. Ду мурдара гирифтагӣ роҳӣ кардагим, чор ниёзманда дар бараш чихти видео кардагим. Ҳеҷ кор кардагӣ нестам. И хизмат ҳам оли нест, бародари азиз. Ҳамқа бародарҷоно, инсоно як хизматҳое кардагиян, як хизматҳое кардагиян ки эй эй. Так что анам тари бародарҷоно. Ту худат ки ё татау бара. Бародаро, дар ҳаққи падар модарам дуо кунем. Падар модарам дина ана хонаи худо рафтан, ҳаҷ даҳанд. Дар ҳаққшон дуо кунед. Ман иншолло ба амраи худо мегӯм, дар ҳаққи шумо дуо мекуна ва худованди меҳрубон шумо ани падар модаротона рӯй кунед. Субҳоналло, як хирсандӣ айда. Чӣ риша гирифтӣ? Бародаро, риш гуфтестам ку шерои нар. Ман барои дакмин споридестам, бароям хадар. Чиба гирифтӣ? Шерои нар, масъалаи риш дакмин споридам. Шерои нар, связм мурд. Связм соза шербачо, связм. Машалло, зинда бошед. Бароям шерои нар, ана следующий видеои мара ждать кунед. Телеграм да бидроен, кадомит ки намедонен, бобои лангарӣ бинависон. Телеграм ай ман мебаратон, бародарҷоно. Худо кунад, ай эфири дигам шербачаҳо зарабатывать кунен. Бародаро, бародаро, связм систа чӣ хелия? Зинда боше. Не, э дар ҳолате ки шумо мара мега нари, пешай ма шумо нарен. Сази тенҷия бача. Алҳамдулилло, худоро шукр, бародарҷоно. Алҳамдулилло. Бобои лангарӣ доди худора салом рӯй кун. Чӣ? Бобои лангарӣ доди худора салом рӯй кун. Доди худо шери нарай, акай. Доди худора алҳамдулилло саломш мегем, и алейкш мегирем. Доди худо шери нарай, вай акай. Ма ало шоҳида қатиш як бор ду бор шиштагиам, ҳамин хел ба фикрам хато накунам. Мард бачай да, ман хиёл кардам ки хеле сағираи такаббур, сағираи хеле чия ки не, беҳад ами инсони хоксор. Ҷигарай, ҷигар, ҷигар, медонен? Беҳад бачаи хубай, бародаро, беҳад. Салому алейкум, мара мегиред? Ҳай! Ту ага. Э, ҳамиҷа пари зангира, э. Э, худое, да ҳамиҷа пари зангира. Да ҳамиҷа менависонӣ ки салому алейкум, мара мегирӣ, бо бикшанам. Ришку, риш шери нар мешава. Э, на ҳамиҷа дусот навар дорен, зангиро куҷо даем вар дорен дусотуна? Документ ёфтан як эълон намекунӣ. Бинависон дар чи иншолло ба амраи худо чиз мекунем. Беам бародара бинависонам. И лангули опасный человек, АСМ Шарипов метарса. Ой. Гош паланг мега. Ҳоҷи Маъруф. Бародар, номтана, номи каналта нависондагӣ Ҳоҷи Маъруф. Якумаш ки ҳеҷ кас ҳеҷ каса ҳеҷ кор карда наметавона. Якумаш. Дуюмаш ки валлоҳи қасам сағирае нестам ки ҳами фитна кунам бигардам. Намедонам. Барои чӣ бародаро? Барои ки гирди гӯшаи ма беҳад бародаро ҳами як вақт гапҳои задем, ба худо хеле ҷангм кардам ки мақсад туда намега и гапҳо, и кората туғрӣ намегирад. Не ки бародари азиз, вақте ки ҳамиҷа дашном ки ҳестай, ман ҳамин қариб мегӯм ки бародарҷон, қасам ба Аллоҳ, марг хабарат намекунад. Ҳамин маргу як рӯз не як рӯз митақате меояд, меояд ки дигар ҷимбида наметавонӣ. Барои ҳам қадар ҳар дашноме ки мекунӣ, хуш ба ҳолат, раҳмат ба ҳамун падару модарет ки тура тарбият кардагия. Ман дигар кӯшиш намекунам ки шутоби ягон дашном кунам, ягон гапи пастоблам занам. Кӯшиш мекунам ки фақат чақчақ, фақат инами шерои нар. Тамом. Агар лангули ту мусалмон нестӣ, гиря кун. Ана ки нига ки бародар, дар масъалаи мусалмон набудан мегӯй, алҳамдулилло панҷ вақт намоз ман мехонам. Алҳамдулилло. Аллоҳи меҳрубон чӣ чизе ки гуфтагиай, алҳамдулилло кардестонаи Парвардигор. Не ки бародар, фуромӯш накун ки дар як инсон вақте ки ту номусалмон мегӯй, фаромӯш накун бародар ки ҳо и гап ду сар дора бародар, аз эмон хориҷ мешавӣ. Ина ма гуфтам, дига ма комментариятра намехонам, ягон сам намекунам. Худо хоҳад, следующий эфирда, иншааллоҳ, биизниллоҳ, иҷа ман модератор мемонам, шуморо ҷошта чорне мекунад, ки дига даромада наметонед, барое ки шумо фитнаандозед. Ана михел шағол, пуст ма шағол бошам. Салом айноми мардуми Файзобод, шерои нари Файзобод. Ва алайкум ассалом. Инсон хатокора, инсон хатокора, ҳама хато кардану рафта. Бале, бародари, одамизод ку нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист, бигӯ, ки дар ҳаётат гуноҳ кардагӣ нестӣ? Кардагӣ. Так, тада не, бародарҷоно, ино эмон дорна, просто камтар аз насиҳат, аз амри маъруф дур шуда. Иншоалло, хуб мешан, оли бачаҳои хуб мешан. Оли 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 ай ма худат бачаи хуб мешаванд, иншоалло, ба амри Худо. Эсем Шарифа доб ки, чӣ хеле доб кунам? Вай намеоя иҷа, бародаро, вай ӯ намеоя. Ӯ марҳамат, биёя, пожалуйста, чӣ бане, сад ҷони Худо, биёя. Шер мезебад, ака, ба Худо, ҳама вақт. Мусо бародар, саломат бошӣ, зинда бошӣ, бародаро. Охи ман даромадам, чӣ доб кагӣ нестам, телеграмма даровардагӣ нестам. Телеграмма, иншолло, ба амраи Худо, айдуфари дигар чӣ мекунем, бародарҷоно? Ана, Худо хоҳад, добтон мекунам, суҳбат, чақчақ болои чақчақ. Бародар Лангарӣ, вақте ки намозота панҷ вақт мехонӣ, ҳамун кепката парто. Шери нар, ман намедонам, кепка залал дора, надора, намедонам, бародар. Не ки масъалаи кепка пурсидан дар кор, Аллоҳ шоҳида, ки ман намедонам, кепка ягон чӣ дора, ғайри ислом аст, бародар, намедонам, ин масъалаша намедонам, бародарҷон. Салом аз номи бачаҳои Исфара. Э, шерои нари Исфара, қанзанетонда, қанзанетонда. Э, шумо, ако, якто шумо, ако, ако, шумо якто. Э, шумо бузу буғлатон мардак, э, шумо хари хинголатон нар нарда, ако. Бачаҳои Исфара беҳад бачаҳои хубам, бародаро, беҳад. Ман мақсад ана якда ҷо файродам кабдан, алҳамдулилло, якда хизмат да рафта будам, хизматшона буд кабдам. Қасам ба Аллоҳ ку, бародаро, охи сироқат мекунанд. Беҳад мардуми хуб, мардуми благодарный, мардуми ҳурмат мекардагӣ, мардуме ки медонӣ, хеле хизмат та фаромӯш намекунанд. Ҳамин занг мезананд, авҳолпурсид мекунанд. Мақсад нами ягон кас ягон видео мекуна, ягон чиз мекуна, даравда занг мезана, мега: «Ака», мега, «ҳамин хел чӣ хизмат кунем, ака, мо дабаратем?» Шорухҷон, хуш омадӣ, додаракам. Мақсад, ҳамин хел бачаҳои хубанд, беҳад наран, нар. Бароям қа мегум ку, ино наран охи. Эй, рӯд сафед даҷол блад. Хай, бародар, даҷол ки боша, ман даҷола тамошо накам, забра. Бобош, бобош, бачаҳои Вахш чӣ ба намегӯ? Эй, шерои нари Вахш, ба пеш, зинда бошед, шербачаҳои Вахш. Хидма мекушам, оли намекушам, оли намекушам, оли оли нав даромадам. Айгҷои теҷикӣ. Салом аз номи бачаҳои Шобика. Эй, шерои нари Шобика, зинда бошен. Ин маълими Шарифпартов бисёр загимай. Ҳозирам дарс мета ё дарс намета? Устод Шарифпартов бисёр загимай, бисёр. Худо, Худованд умри дарози пурбаракат шуд. Ҳамун заданои ҳамун буд, ки ба ҳамин ҷо растем, агар не ки оле мо чим намедонам, тармада будем, ягон ҷои дигар да будем. Алло баракат шуда, инсони хуб буд. Мегуфт ки: «Э, сағира», мегуфт, «бихез», мегуфт, «айҷод, бихе», мегуфт. Мехезу, мегуфт ки: «Сағира», мегуфт, «оли чақоқкинои ҳамус не, на бача расидӣ?» Не, оли нарасидам, оле ма як ҷода истодагим, як эфир кардам, ҳамҷа шидам. Не, иншолло, ба амри Худо намерам тюрьма. Тюрьма ҷои ман нестай, иншолло, ба амри Худо. Ма тюрьма, ҳамин Парвардигор ҳар ҷо ки хоста боша, ман тайёрам. Тюрьма, яке аз пайғамбарои мо тюрьма шидагиай, ҳеҷ боки надора, ҳеҷ гап надорам. Ҳазрати Юсуф. 9 сол тюрьма шиштагӣ буд, 9 сол бегуноҳ. Барои қадар Аллоҳи меҳрубон ҳар ҷое кашида боша мерем. Вот бобои Лангари, худо нигаҳбон боша, саломат бошӣ Парвизҷон бародар, Парвиз Аброров, зинда бошӣ шери нар. Вот салом аз номи бачаҳои Ромит Бостонӣ. Қурбон, ва алайкум ассалом бачаҳои Ромит, ва алайкум ассалом. Так, ака, ҳами қашид ягон бор мардуми ғарм қати шишхез каргӣ? О, ака, чӣ бане? Ака, ҳами қашид ягон мардуми ғарм қати. Ҳо, ака, ма чӣ ба, ма бисёр мешинам мехезам. Бачаҳои ғарм қати чӣ ба, ма бисёр мешинам мехезам. Алҳамдулилло, шери наран. Алҳамдулилло. Алҳамдулилло, ма ҳатто ҳамо ҳастан сумдороиш ки ҳастан, алҳамдулилло, алоқа мекунанд, гап мезанам, шукронаи Парвардигор, Алло баракат шомута. Любой хизмат исуса ҳами занг мезанам, мега любой хизмат чид ҳой бугӯ. Шери наран, ма бисёр мешинам мехезам. Ҳо, мардуми Ванҷқати чӣ? Мардуми Ванҷқати ма пашти ҳар рӯзам бисёрим. Ҳо, шери наран, алҳамдулилло, бисёрам. Ба бачаҳои панҷ хати бисёр мешинам мехезам. Ма ҳамаш хати мешинам мехезам. Бародаро, ма любой чиз хати мешинам мехезам. Ма ҳами любой ҷо файрод намекунам, алҳамдулилло. Ма мерам любой ҷо. Айноми ака Эсем Шарипов салом ланги. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Эсем Шарипов салом бугӯ. Агар акай Лангари мегуфтӣ, бо бисёр хуб мешида, хай, ё ки додар Лангари мегуфтӣ, бисёр хуб мешид, хай, нагуфтӣ, ҳеҷ гапи надора. Алло баракат та. Ҳамин қадаршам хуб аст. Аллои меҳрубон падар модарта умри дроз бута. Мардуми Файзобод, мардуми Файзобод, о, мешинам мехезам, ҳастам, бародаро бисёранд, о. Мардуми Файзобод беҳад бародаро бисёранд. Мешинам мехезам. Ма бародаро, ман нест ҷое ки ман наш нест бародарое ки ман нашин нахезам. Ма Кулобиву Ғармиву мақсад Помириву Ванҷиву Ленинободиву фалончаву Беҳмадонча намегӯм. Ман любой чунқати алҳамдулилло мешинам мехезам. Ман бародаро бисёр дорам. Шағол, шағоли, шағоли. Хоб, пускай ман ина шағол бошам. Ами те хирсам бош, тамом, шери нар. Салом аз Узбекистон. Ва алайкум салом акай ҷама. Акалари, укалари хуш келабсиз, акам боласиз. Бародарои Узбекистон беҳтаринанд. Бовар ки ман бародарои узбек бисёр занг мезанам. Беҳад бисёр занг мезанам. Ин ҳамин масъалаҳо қатъӣ меганам, бисёр занг мезананд ва мега чӣ гапай мегам, хеле бародарое ки аз Узбекистон забони тоҷикиро мефаҳманд, мега чӣ ба ҳам хеле мекунанд, чӣ ҳамин коро дар кор нест ва бисёр чиз мекунанд. Мегӯм хайр, намебинед ки ман видео намекунам. Ман қарорам, ман ай пай кору борамам, ай пай як корам ки як кас раҳматам мегам, мега ака мебинем, тамошо мекунем. Шери наран. Алло баракат шомта. Алейкум салом шери нари Узбекистон. Акалари, укалари хуш келабсиз. Назар, ва алейкум салом бародар. Хушрӯи, хушрӯи мочамам хеле хушрӯ таваллуд мекард. Салому алейкум аз номи бачаҳои Ховалинг. Ва алейкум ассалом шерои нари Ховалинг. Ай Ховалинг бисёр ҳамкурсо дорам. Бобои Лангари бисёр қасам нахӯр. Тамом ина шери нар қасам намехӯрам. Риша чида гирифтӣ? Бародаро, документ кардестам. Документ ма бояд паспорт получать кунам, загранам камӣ кард, бародари азиз. Вай, паспортам, то есть заграни ма камӣ кард. Чанд где-то 15 рӯз, то 15 рӯз где-то ҳам хеле камӣ кардагда. Гуфтанд ки намешавад, мақсад загранта занвад ай сари нав мекунӣ, баъд метавонӣ ки биёй получать кунӣ. Да, ба ҳамон хотир дига хай мондем, гуфтем чӣ гапи неку алиш мекунем. Чӣ гапи не гуфтем, хай риш буда, мегирем шишоло ба ҳамраи худо бо мешава. Салом ай номи бачаҳои Фархор. Эй шерои нари Фархоре, қандото назанотене. Э қандинга уре шерои нари Фархор. Шери нари ага. Зинда бошем бародаро, Алло баракатом та. Так, субҳоналло, чиша гирён накардам, бародаро, бояд гирён мекардам. Телеграммара бо чақчақ мекем, чақчақ болои чақчақ бо хуб мешида. Хай, иншолло ки гирён мекунем дига. Ҳаминҷа ҳастанд московский бародарои московский бисёран. Ман мегум ку шерои нар, ман любой ҷош хати мешинам, мехезам. Ҳамин шумо фуромӯш накунед, не, бародаро, шумо фуромӯш накунед. Аз Кӯлобам боша, бародарои дастоини, бародарои гапзан, бародарое ки бародарои правильный, худ ай Ванҷаам боша, правильно ҳан, худ ай Помирам боша, бародаро правильно ҳастанд, худ ай Исфараам боша, правильный. Ин хеле бародаро бисёр ҳастанд, бисёр ҳастанд, ки бача гапшон лезва ворӣ мегзарад. Беҳад бисёр ҳастанд, аз тамоми ҷо ҳастанд, бародаро, аз тамоми ҷо. Барои ҳамон қадар шумо хиёл накунед, ки ҳо фалонча не тав беҳмадонча не, ин хел нест, бародаро, аз тамоми ҷо ҳаст, алҳамдулилло. Умуман бояд мо ку, бародаро, умуман бояд мо мусалмон, мусалмон тамом, мо тоҷикем, тоҷик. Фалончаву беҳмадонча бояд набошад. Анами камтар ҳамин чизо мода шерои нар залал мерасона, анами чизо камтар мода залал мерасона. Барои ҳам қадар бояд мо фалончаву беҳмадонча нагем, бояд мо тоҷик бигем. Зинда бошем. Акай Лангари, салом аз номи бачаҳои Панҷ. Ва алайкум ассалом, акай Сайфиддинҷон, зинда бошӣ, хуш омадӣ, бародар. Бобои Лангари, бобои Лангари, бобои Лангари, Ҳайдаралиев Самиев, шербачаи тоҷик Миров рекорд зад, номи миллата дар ҷаҳон машҳур кард. Ҳамина як реклама дастгирӣ мекунӣ. Ҳайдаралӣ бародар, нигаҳ кун, ватсап ма бигир: 965 188 60 47. Сад ҷони худо, чӣ ба небрат? А бачамо, алҳамдулилло, нитари бародароро бояд дар тори сар бигардонем, е дар тори сар. Оятулло Олимов, салому алайкум, бобои Лангари, сози хубӣ? Во алайкум ассалом, Оятулло Олимов, акай Оятулло, во алайкум ассалом. Падарат Олим ном дора, акай Оятулло? Агар падарат Олим ном дошта боша, хуш ба ҳолат. Отаям Олим ном дора, Олим Хуҷа. Ассалому алайкум, ай номи мардуми Ваҳдат. Ва алайкум ассалом, Амриддин бародар, ва алайкум ассалом. Шаҳри Ваҳдатҷон, ба пеш, зинда бошем, Кӯлоб ба пеш, зинда бошем. Салому алайкум, ай номи мардуми Ваҳдат. Ва алайкум ассалом, шерунар. Бобои Лангари, сози, тенҷи, хубӣ, чӣ ҳол дорӣ? Яҳё 80 80, алҳамдулиллоҳ, бародар, шумо хубен? Саломатиё ҳама хуб, кору боро хубай, тенҷай? Э, зинда бошед, не, бародаро, алло баракатонта. А бача, я 100-та лайкш кинен, ҳичи 100-та нашид, то 1000 тара омадем. Бизаненш, бародаро, лайкш бизанен, то паҳн шава, ки чтобы ма следующий видео ма иншолло ба ҳамраи худо чиз мекунем. Ҳамадонӣ ба пеш! Э, бародармон, ай модератор мону ки и ака, и ака, ака, ака ҷуда боша, модератор, начала модератор ко, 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 ака шер нависон, модератор шидӣ. Шайтон, шайтон плачет от его слава. Хай плачет, пусть плачет. Помир, салом. Ва алейкум ассалом, шеронари Помир, алейкум ассалом. 965 188 60 47, 965 188 60 47. Шероинар бародаро, а бача бизанед, 100-та лайкш кунен. Сағиро мегум, ай мара шумо мебинен, субҳоналло, намедонам, ҷон ма дар ҷонтон мемонам, мегум лайк бизанед, намезанед. Агар не, нигаҳ ки 400 нафар, ҳами 100-та лайк чай. Э, бигириш, бобои Лангари, нами мо бирафтем, тамом. Ҳа, мардакои хуб, 100% аже ку. Салом ай Ҷайҳун. Алейкум ассалом, шерои нари Ҷайҳун. Апата фалон, саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ. Иншолло рӯзи қиёмат во мехӯрем. Реша чиба гирифтӣ? Хай, акам, хелшид, бобои Лангари. Бобои Лангари, Бобои Лангари мара нимон модератор. Хоб, ҳозир. Чи бобои Лангари ба пеш Худованд нигаҳбонат боша, саломат боше. Э бугӯ як бор ман хизмат кардам, ма тра дӯстак медорам. Пупсик, э ма пупсики хакама. Э шумо сағираи шумо мара надиден, ман намедонам. Ма як сағираи сипсия чӣ мара дӯст медорем. Салом Тавилдара, шерои нари Тавилдара, ва алейкум ассалом. Лангари риша безеб кардӣ. Оли медава Абдуллоҷон бародар, иншолло ба амраи Худо медава. Шерои нар лайкотона садта кунен. Лайкотона садта кунен шербачо. Даномтон садқа. Шайтони Лангари зинда бошӣ шери нар. Чида ҷавоб наметӣ бародар? Шери нар хондестам, бовар ки успед накардестам. Ришта гирифтай, аз Худо битарс. Ва алейкум салом бародарҷон. Мара намефура ришма бигирам. Не ки хай ҳамин хел шид барои документ ҳамин ташид. Э бачай на бача давида, э уже хела давида. Иншолло ба амраи Худо чо карда. Алҳамдулиллоҳ бародар, алҳамдулиллоҳ. Не бародар, бародаро риш давидеста, иншолло ба амраи Худо ҳама 100% мешава бепарво. Где-то 3-4 моҳ пас бо риш баланд мешава, хушрӯ мешава. Шерои нар бизанед, на бача лайкот, на бахдо чӣ ба намезанем бародаро? Сози акай ҳоҷӣ. Алҳамдулиллоҳ Шамил. Алҳамдулиллоҳ бародарҷон, шумо хубем. Бобош, бобош чӣ ба ӯ сайт наметонам нависта. Ба Худо намедонам ака. Дидан дар кор. Бобои Лангари ба пеш. Э зинда бошӣ шери нари қандо табза. Номрота як бор дигар 965 188 647. Шерои нар. Авача нами лайкиш инами тор дае. Ҳами гирифти задиш тамом. Просто ба хотири мегӯм ки бародарҷонот, навор рекомендатсия да меғалта. Ҳамин навори ман рекомендатсия да меғалта. Бародарое ки иштирок кардестанд, иштирок мекунанд, дига ҳаҷара ҳуҷур мекунем, чақчақ карда мегардем да бародарҷон. Авача як хизмати бародарона кунед, бизаненаш. Э бача қасам хӯрдӣ ки мерам хидма. Дивнаи чӣ ма барои ту брам, чӣ ба хидма брам бикушам? Футбол Лангари салом. Чи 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 футбол Лангари салом алейкум. Ва алейкум ассалом Муҳаммад Хуҷа. Алейкум ассалом аки Муҳаммад Хуҷа. Реклама мекунӣ? Шери нар чӣ ба реклама намекунӣ? Мекунам. Ҳо 965 188 647. Ҳо. Так, мара модератор монака. Шерои нар, модератор фақат одамоеро мемонам ки бишносумшон, бидонумшон. Сад ҷони Худо чӣ банем? Даҷоли замона. Зинда бошӣ шери нар. Шери нари тоҷик. Саломат бошӣ бародарҷон. Куҷодаи, кадом тараф дай? Ҳозир дар Балаш хаем. Акай шерам. СМ Шарифа чӣ ба ответ наметид? Бародаро, ответ нимаи уровни. И кори ман нест бародари азиз. Ман намефурам. Ами ответ бародаро намефурам. Мефурам як дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ. Ответ уже бародаро не дар кор нест. И уже ответ мети бародари азиз, нигоҳ кунед ки 1000 кас тра душмон мекуна, 1000 каси дига мара душмон мекуна. Мне это надо? Нет, не надо, брат. Ба хотире ки ман коре мекунем ки як кас раҳматам мега, на ин ки лаънатам мега, на ин ки як кас мара дашном ҳақорат кунаву чиз куна. Фаҳмидем бародарҷоно? Ай Фархор салом, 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 салом. Камол Ашуров ва алейкум ассалом шери нари Фархор. Алейкум салом. Ай номи бачаҳои ғарм. Салом. Ва алейкум ассалом Убайдулло бародарҷон. Бобои Лангари як ҳақорат кардаи дар сайт гуфтаи кира дар назар доштӣ? Шери нар дар сайти чӣ ма гуфтагием ки баъд любой тан. Э не бародаро, и дашноми ма, и дашноме ки ма кагиям бародарҷоно, и вақте ки ёдтонда бошад, ма қати Идибек бародар қад як вақт гапҳо нагирехта буд. Шуморо прекрасно медонед, и гапҳо қати ма ҳо анаву чиғот гап задагием бародаро. Ҳамун момента гап задам, и гапҳои мара запись кагиян, ҳозир мегирам болои экран мебурам бародаро. Ягон майда и барои шумо дахл надора, и барои ягон чиз надора. И чизи буд набуд, паси экран буд, бародарои азиз, просто гирифтан болои экран бировардан. Вот масъалаи бародарӣ. Ҳозир бародари мо, алҳамдулилло, бародарем, ягон ҷои исус. Мақсад и масъалао ҳамин хеле ки нигаҳ кунда, бародари азиз, ин ҳам бародар Эсем Шарифа нигаҳ кун, ки синфи якмои мара, синфи сеюми мара, синфи чорумии мара кофтаестай, ҳамита бировардаестай. Охе, ин ба и бировардан чӣ, ҳамин киҷора мегирӣ? Бо мегӯм, ки бародари азиз, нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист, бигӯ, ки ҳеч ка намега, ки ман гуноҳ карда нестам. Барои ҳам қадар ино инам ин масъалао дар шумо, бародарҷоно, ягон майда ғамгин нашен, ягон майда. Масъалаи ҳаромхӯриву масъалаи хеле чизода, бародаро, кадомед ки медоненам, кадомед ки медонем, ки ман ҳаромхӯрам, базара нету гап нест, бародаро, марҳамат, биброен, ина бигӯ, ки бобои Лангари дар ҳамиҷа хато кардагӣ, бобои Лангари ҳамиҷа нимхелӣ кардагӣ. Ман мегӯм: ака, гап нест, ака, бахшиш, ака, узри зиёд, нимхелӣ не, ки ман, алҳамдулилло, бародари азиз, накардам, нахӯрдам то имрӯз. И ман эҳтиёҷ ба пули ниёзмандам надорам, бародарҷонам. Хай, ака, ҳами мо да камтарак безебиш ҳамияе, ки бародарҷоно, як камтарак пешрафти пешпоид метаҳам, намемонад, ки пеш бирай. Так чи як чизае, ки бародари азиз, мақсад, ки камтар агар ки пеш ки бирай, намемонанд пеш бирай. Ба ҳамун хотир, бародаро, намедонам, хай чӣ кор кунем. Барои ҳам ҳаракат мекунем, ки ҳеҷ каса гӯш накунем, ҳеҷ каса аҳамият натиҳем, фақат ба пеш бирем. Инам хеле, бародарҷон. Ина бародар кунда душмон дора, пад нахоб, марда гайкун ақорат кне, нӯшигирд бишава, бадбахте. Парвардигор сиёпичат бикша. Гӯш накун, бобош. Э, алҳамдулилло, ҳова, бародарҷон, иншолло ҳамаш хуб мешава. Хоб, пускай ме ҳамин Эсем Шарипов ба пеш, ба пеш, ба пеш, ба пеш, ба пеш. Тамом, э бародаро, тамом, халос шиден. Ҳамин Эсем Шарипов ба пеш, ба пеш, ба пеш, ба пеш. Тамом, халос, халос шиден, халос шиден, бародаро, тамом. Ҳамин Эсем Шарипов ба пеш, ба пеш, ба пеш, ба пеш. Халос шиден. Бо чӣ бигӯм? Ман просто мегумтон, ки бародаро, душном накунен, аз пишти ӯ мара душном накунен, аз пишти ман ӯра душном накунен, барое ки и гуноҳи вазминай, бародаро, гуноҳ мегирен. Бовар кунен, бародарҷоно, гуноҳ мегирен. Запись кунен, э мардам, э бародаро, запись кунен: Эсем Шарипов ба пеш, ба пеш, ба пеш. Запись кунен, тамом. Э сағирачо, э сағирачо, худо нигаҳтон дора, бачаҳои хубен. Ина акай шерм гуфтеста, ки баланд баланд бигӯ, ки ака бародар дай беҳтарин бародара. Ина бо мегум: ба пеш, Эсем Шариф ба пеш. Ина бигирен, дар каналош партен. Барои ҳам, бародари азиз, ман аю сағиро нестам. Барои ҳам қадар худованд мха мегӯм, ки аввал ҳар ҷое ки бошам, аввал худованди меҳрубон эмон ма мустаҳкам гардона. Ҳаме инсон мусалмон боша, эмонаш мустаҳкам боша, иншолло ба ҳам рахто далнишиш ҳамаш хуб мешавад. Акаҷон, бугӯ Эсем Шарипов чи? Акаҷон, бугӯ Эсем Шарипов. Акаҷон, бугӯ Эсем Шарипов. Акаҷон, бугӯ Эсем Шарипов ака ҳай. Ба фикрам, ки калонай айма, ӯ айма калонай, ака ҳай. Эсем Шарипов ака, ягон ҷои чиш нест. Вай алҳамдулилло мусалмон аст, хато мекуна, албатта ки хато мекуна, ҳеҷ гап надора, ҳеҷ кор намекуна, ҳамаш хуб мешава. Ака ҳай, ӯ айма калонай, ака ҳай Эсем Шарипов. Просто камтар ҳами ман намедонам, чӣ ба ҳами хел рафтестая, камтар характери детский рафтестай, не ки бачаи нағзай, бачаи хеле мақсад, бачаи басаводай, бачаи ҳамин монтажда созай, дар кораш қобилай. Не ки, бародари азиз, хем хел рафтай. Ҳар инсон характериш ҳар зайла. Ма лично мара намефурам, ки ҳам хеле ҷанг даъвоҳо дар ютуб дар хеле ҷо намефурам, барое ки ман ин чизоро уже бисёр гузаштагим. Может, чизоеро ман гузаштагим, бародарои азиз, СМ Шарипов гузаштагӣ нестай. Чизоеро СМ Шарипов гузаштагӣ, ман гузаштагӣ нестам. Яъне ки, бародарои азиз, мо мардум аксарият ами хелем да, мо фақат мегӯем ки фалонча ба пеш, фалонча ба пеш, фалонча ба пеш, ами хел мегемш, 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 мегемш. Ҳатто кори хато дам рафтеста бошо, мегемш ба пеш, ту нари, ту итаи, ту утаи. Яки баран паси панҷараш кунанд, яки баран маҳкамаш кунанд, баъд мегӯем ки ай и хеле бидаста, и паданалат бидаста, ай и фалонча бидаста. Бон ин хеле мешавад. Барои ҳам қадар, бародари азиз, ман уже ин чизоро гузаштам. Барои чӣ бисёр қасам мехӯрӣ? Барои чӣ бисёр қасам мехӯрӣ? Саволи хуб додӣ, бародарҷон. Ана хай, одат шидагӣ да, михел рай мекунем да, мегем. Ҳар як одамизод ҳаста да, як привычка дора. Может, аз ҳисоби омӯхта шида бошем, может быть, намедонам. Акай Лангари, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бобош, ба пеш, саломат бошӣ, бародарҷон. Ака, чиз нест. Э мардум, дашмо накунен, иншолло ҳар забон замзама мекунад, паго ҷавоб метиҳен. Илтимос, аз барои Аллоҳ забона эҳтиёт кун. Бародарои азиз, биё амри маъруф накунем, ки ҳозир бо мегӯем ки сағира бо милло шидае, бо ита шидае, бо ута шидае. Биё накунем, не ки яқин бидонем, ки ҳаме аз ҳисоби забон, аз ҳисоби забон инсон дар тамоми ҷо шарманда мешавад, дар тамоми ҷо обрӯш мереза, ҳам дар и дунё, ҳам дар ӯ дунё. Аз ҳисоби забон ҳатто дузах рафтан там мумкин аст. Барои ҳам қадар, бародарои азиз, хубиш дашном ба хӯрат накунед. Чӣ ба дашном мекунед? Ана михел. Так, Лангари, чандсолаи, брат? Ман, бародаро, чандсола метавонем, мардаки хуб, ми ёшуму хе ина нигаҳ кунед, ина ришма гирифтам. Ришм бад, баъзе инсонҳо мегуфтанд, ки пир метавӣ, ина ришма гирифтам. Шерои нар лайктон, лайкотона бизанед, чиба намезанед? Абача, бизанед ами лайкотона. Бизанед лайкотона, бизанед, як 200 кунен. Бобои Лангари, ранги момай ма до кадӣ. А не, ӯ душном кард, барам қадар да. Чиба ба ту ҳақорат кардӣ, гуфти любойта. Не, бародари азиз, ман ҳозир фаҳмондам, ки ҳамин гапе ки гуфтам, бародарҷоно, ира ман гуфтам, ки ман дар киҷо гуфтагим. Ака, дига бен ҳами дига ҳами як чиза нанависонда, бародарҷон, ман аҳамияти додестам. Метавонам, ки ҳозир ҳаминҷа чор нет кунам, дига ҳеҷ чи нависонда наметавонӣ. Ин ҳаминҷа тамошо мекунӣ, меисти. Барам қадар шери нар чидар кун. Ҳозир гуфтам, Лангари, СМ Шарипов, СМ Шарипов тра мегӯм гуфт. Хай, таваккалаш ба Худо, ҳеҷ гап надора, бародаро. Туғра ҳеҷ кор намекунад. Вале ба ҳақл мешава. Лангури рӯ сиёҳ, хоб рум сиёҳ ина. Э бародарои азиз, нигаҳ кунед да, ҳамун эфира шумо диден, надиден, ман биромадам. Ман биромадам пеши СМ Шарипов, биромадам пеши ҳамун бародар, биромадам, қатиш гап задам. Мақсад, ҳатто ҳамун одам бахшиш нопурсида, ман бахшиш пурсидам. Яъне ки, бародарои азиз, бисёр буд хеле момент, ман чанд бор биромадам, хеле гап задам, қатиш биромадам, гап задам, чизкам. Не ки камкам камкам рост гапа бигӯм, бародаро, мардак ворида камкам такаббурӣ мекунад, камкам такаббурӣ мекунад. Аз мин ҳисоб ман, бародаро, такаббура нағз намебинам. Ман худам такаббур нестам, бародаро, ман алҳамдулилло, ман сағира хоксорам, бародаро. Барои ҳам қадар ман медонам ки хеле нига маълум ажеда охи. Барои ҳам қадар ман бародаро дай намекунам. Ҳами чиста айпай худам. Бобош чор нишон кун. Так, так, бобош чор нишон кун. Ҳамун савол мета чи асабота вайрон. Тоҳир Каримов, вой доз чор нишон мекунам. Ол не, ма дофари дига айчи иншолло ба амри Худо ино чон чор намешаванд мераванд. Лангарита ин қадар беномусӣ бо да ҳамин эфир мр, бо да ҳамин эфир, яъне ки гуфтания ки бо да ҳамин эфири мр баромада рав аз ютуб. Нигаҳ ки бародарҷон, ютуб аз падари ту мондагӣ нест аст. Аз ту мондагӣ нест ютуб. Ютуб ҳар касе ки мехоҳа мефураш медроя, мехоҳаш мебра мера. Ин чизе ки ту нависондиш, ба фикру ки ҳамин беномус худати ки ин ҳамин таҳта даромада времята сарф карде, нему чиликота хеле нависонди ку. Ҳамон қадар ки чиликота ғам додӣ, шалпар кардӣ, мада нависонди. Агар ту дар ман қадр надошта бошӣ, ман ҳатто ҳамура наменависонам. Вот о чём речь. Хит кардӣ бародар? Салом, як савол дорам. Ва алайкум салом. Хоб бародарҷон, гап за. Салому алайкум, ҳазрат, сози Худованд нигаҳбон боша. Ралик, ралик. Ва алайкум ассалом бародарҷон. Алҳамдулилло, шумо хубен, тинҷен? Алҳамдулилло. Ассалому алайкум. Аз куҷоҳи хаста аз номи бародарон. Ва алайкум ассалом, Қориҷон, хуш омадӣ бародар. Қориако, хуш келабсиз, Қориако. Бобош апай ҳамун душманота сворш. Таваккалшон ба Худо, шери нар. Не, душмон накуш нар. Душномшон наки, иншолло ба ҳамон рахтоли бачаи хуб мешаванд. Чӣ гап надорам. Бизанем бародаро, лайкотона 200 кунед, шербачаҳо. Тоҷикистон ба пеш, бобои Лангарӣ зинда бошӣ, Қориҷон зинда бошӣ, бобои Лангарӣ. Нашоти Коля Таҷик ягон сухан к. Нашоти Коля Таҷик биё следующий видео да гап занем. Мешава? Бобош чо кади? Бобош чо кади? Монди мара модератор. Яҳё 80-80 бародар, намедонам ита шинос софтестая, субҳоналло, намедонам. Биё бародарҷон, бишносимат, баъд бимонем ки шитоби гап чап лишний зуд наша. Зинда бошӣ Қориҷон, коро чӣ хеле ака? Ҳама хубай, тенҷа, охи дигар наёмадӣ тарафҳои мо. Ин тарафҳо чо та тов нахӯрдеста. Лангаре чӣ ба ришта гирифтӣ? Шери нари тоҷик ба пеш. Бародаро, масъалаи риш, масъалаи ҳамаи ҳамино Худо хоҳад. Салому алайкум ҳоҷи Маъруф. Ва алайкум ассалом ҳоҷи Маъруф, официал ҳоҷи ҳами хирити. Ана Худо хоҳад бародари азиз, следующий эфир насиб боша, чақчуха мекунем. Астағфируллоҳ ва атубу на. Бале, дунёи фасод. Бале бародарҷон, бародари азиз, бобош наре, зинда бошед, зинда бошед бародари азиз. Чем ин қадар дашном ҳақорат кардан мара, мардакитона ишон битен, мардакитона як бор салавот бифиристен. Анаира мардакӣ мегӯянд. Чем ин қадар мара дашном ҳақорат кардан, бародари азиз, мардакитона ишон битен, як бор дар ҳаққи мардуми Фаластин дуо кунен. Инаира мардакӣ мегӯянд, на ин ки лангари фалонат кунам, беҳмадонат кунам, лангарита ҳаромхӯрата фалончаву беҳмадонча. Инаира мардакӣ мегӯянд. Ин чизое ки шумо нависондесен, ира мардакӣ намегӯянд бародари азиз. Бла, ту мардак нест. Хай худ ман мардак набошам. Э субҳаналло, субҳаналло. Ана ира мардакӣ мегӯям бародарҷоно, ана ира мардакӣ мегӯям. Ба Худо ҳамиқа ки мефаҳмонам ку бародаро, субҳоналло. Чо кади, куҷо даем? Ҳамин ҷо даем, Маъруф ҷон, ҳамин Балашха даем, ҳамин ҷа ада кор қати омадем, алҳамдулилло, ҳамин ҷоям. Бира патагом ҳарохар. Илҳом саломат бошӣ бародар. Агар ту мардбача бошӣ занг мезанӣ, гап мезанӣ. На душном ҳақорат не, дашном ҳақорат накунӣ. Хай коми душном мекунӣ, кардам ҳеҷ гап надора. Рӯзи қиёмат иншоаллоҳ. Так, ака барои Исоқов Аюб чӣ гуфтанӣ? Чӣ бугум бародарҷоно? Барои салому алайкум аз номи бачаҳои Яғноб Сити. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Чӣ бариша гирифтем? Саломат бошем барод. Аб бача бизане лайкотона, э шер палангу. Лангари чӣ бариша тарошиди? Бародаро гуфтам ку барои дакмин кардистам. Маъруфа добавить кун. Бародаро Маъруфа банда Алишер. Ва алайкум салом. Алишерҷон чӣ хеле бародар, сози хубе? Бародаро ҳози охи ма чӣ кагиме? Ира то есть телеграма гирён каги нестам. Алишерҷон чӣ хеле бародар? Ака номрота уста уста бугӯ. 965 188 647. Айби хитатра угрожать дора. Эй, бародаро, ком угрожать мекуна бикуна. А бача ба угрожать ягон ҷой ма кам мешава, ҳеч намешава. Шеро нар лайкотона 150 такнен, иншолло ба он рахту бо беҳтарин мешава. Бо даҳақтон дуо мекунам. Бобои қанда добавить ки бобои қанд неста. Почему себя называешь Бобой Лангари? Потому что есть Бобой Лангари. Салам алейкум, эй Лангари, брахта, намекишим гуша. Салам алейкум, ришта гирифта ё гирифтаниш. Э, не, бародари азиз, ма дар Москваем, охириш мара ки мегира бародарҷоно? Ма дар Москваем, бародаро, ма риш ма ҳамиҷа худам гирифтам, бародаро, ма видео кардагием, ҳама видеоам аста, иншолло ба он рахто агар нада боша мепартом, бибинӣ намирай. Чӣ гап надорам. Чаро ҳақорат мекунед бачаҳо ба мусалмоно? Намезебад. Э шерӯнар, ман ҳақорат кунед, чӣ гап надорам. Салому алайкум. Алайкум ассалом бародарҷоно. Лангариё ҷангали ошно. Лангари, лангари бародарҷон, лангари. Ту чӣ ба метарсӣ? Эсеми Шарипов, то есть ту чӣ ба метарсӣ? Эфири СМ Шарифовро. Нигаҳ ки бародар, ман тра гуфтам ки чонед мекунам барои ту фитнаандозе. Нигаҳ ки бародарҷон, барои ки ту фитнаандозе ман уже аҳамият додам. Так, ҷо шиде? Биё ман аввал тра чор мекунам ҷура. На худам чор нит кардам барои ки ту худат бародарҷон фитнаандози якумаш уже чанд бора гуфтесам ки бародар накар. Бародар нака, бародар нака, бародар басш ки, бародар басш ки. Барои ки ма касе да даркорам, марҳамат эфири ма биёям. Касе ки мара ҳурмат куна, эҳтиром куна, яъне ки миёя эфирам. Касе ки мара ҳурмат накуна, эҳтиром накуна, намиёя эфирам. Ба ҳамун хотир ма касе да даркорам, марҳамат биёя эфир, суҳбат мекунем, чақчақ мекунем. Ма чанд бор баромадам ва касе ки мехоҳа, марҳамат биёя, ина ма тайёрам, ҳеҷ гап надорам. Так, так, так. Инам хеле бародарҷоно, инам хеле, инам хеле бобои Лангари. Бобои Лангари ту туркӣ? Не, маъруф ай турк. Бачалок мегӯ як чизоеро мегирам мебурам, як чизоеро мегирам мебурам, нӯшигириша мекова ҳамин дурнора. Мекова не, просто ме бисёр мебуроям, бисёр. Ришуд ку брат, бародарҷон риша гирифтам. Риша гирифтам, худо хоҳад бо ина риш давидестай. Салому алайкум, ака ҳами мӯҳои бобоҷон. Ҳо, алайкум ассалом бародарҷон. Мӯҳои бобоҷон баромадестай, ва бародаро. Ӯ времяш ҳами хел бада бародарҷоно. Ай 3 то 4 моҳ раҳай, вақте ки як бор чиш мекунӣ бародарҷоно, Як бор мешнониш, то есть беликӣ мекунӣ муҳра. Муҳра як бор беликӣ мекунӣ и баъдан муҳ бо худаш ҳамита майда майда, яъне ки меброя, бародари азиз. Аввал покиза мереза, покиза ҳамин мӯи сар мереза, бародаро, бо муҳ майда майда меброя. Инам тари, бародарҷоно. Мӯи сар ай паси сар мегиранд, бародаро, айми паси сар мегиранд мӯи сара. Элангари дуо битемон. Парвардигор, бародари азиз, худованди меҳрубон, сарбаланд ва хонаобод бошӣ. Худованд, агар зан надошта бошӣ, соҳиби занат куна. Парвардигор, агар як зан дошта бошӣ, соҳиби ду занат куна, соҳиби се занат куна. Худованди меҳрибон соҳиби чор занат куна, бародар. Ҳамин чор зан да бест қарораш бите, дигар боло поё нара, ҳамин хел бест. Ана ира мардакӣ мегӯянд. Ва парвардигори меҳрибон, дуо мекунем, ки худованд хонаи худоро бирай зиёрат кунем. Парвардигор падару модарат хонаи худоро зиёрат куна. Ина, бародар, доима барои ту гапат надорам, аканарам. Зинда бошӣ, бародарҷон. Бобош, хеле эфирда кушем, бародарҷон. Ма чӣ накардам охе, гирёнш накардам. Худо хоҳад, эфири дигам да гирён мекунам, иншолло. Ба амра худо мебурем, суҳбат мекунем. Раҳмат, лангар, саломат бошӣ, бародарҷон. Банда Алишер, ман хона рафтем. Ту кай хона рафтӣ, банда Алишер? Салом алейкум, ай Файзобод. Ва алейкум ассалом, Рустамҷон, бародар. Рустам ё ки Ралик? Рустам, Рустам, ва алейкум ассалом. Зинда бошӣ, буланг, саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ. Эфир мекунем, эфир мекунем, бародарҷоно, иншолло, ба амраи худо медроем дига. О, чӣ бане? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Иншоллоҳ мерем, иншолло, бародарҷон, иншолло. Ва бародарои азиз, мақсадам ҳамин буд, ниятам ҳамин буд, ки худо хоҳад, падару модар мароӣ кунам и баъдан насиб боша, худам, худо хоҳад, мерам. Алҳамдулилло, ки айни ҳол падару модарам дар хонаи худо қарор доранд, алҳамдулилло. Ана, худо хоҳад, худованди меҳрубон, дуо мекунем, ки падару модарои шумо вани, худоҷон, ба муроду мақсадшон бирасад. Худо хоҳад, насиб бошад, баъд худам, иншолло, ба амраи худо, иншолло. Салом, Краснодар ба мардум расон. Ва алайкум ассалом, бародаро. Иҷа бародар аз Краснодар салом гуфтеста. Лангаре, бугӯ, канали мада подписаться кунам. Ох, намедонам, бачалок номи худа чӣ нависандага. Бобои Лангари, ростае ки я знаю Аюби. Не, нагем, бародаро, Аюба наген. Аюб бачаи хубай, Аюба наген ичи. Ҳей, Лангари, пага туй биё. Киҷо туй биём, шеринар? Бобои Лангари, рост нагу, бародарҷон, нагу. Шеринар, 150 такни лайктуна. А бача, як соат чид, субҳоналло, мурдем айзоратуна. 150-ш накен. Куҷои балах шадай, Лангари? Ба худо, бародаро, намедонам. Ман намедонам куҷои, бародаро. Ма, бародаро, любой ҷо мерам, оне ки намедонам куҷо ҳам. Омин, омин, зинда бошӣ, бобои Лангари. Чӣ ба ҷавоб наметӣ, бародар Диловар? Диловар Музаффар, бародарҷон, ҷавоб додест, ҳамон намедонам, субҳоналло, надидам. Диман ранҷидаи, бобош. Салому алайкум, я сбор намекунӣ? Куҷо шудед, куҷо шудем, бародар? Лангари, ошаки туй таба хӯрам, чида намехонӣ мара? Ина хон. Э, апай Гавҳар, ти ай, ба номи худое. Э, ҷани ма, чӣ хеле соза? Ба худо, апа, нав дидам. Апа ката-ката нависон, ма зрени чишмам сӯз шидай. Э, апай Гавҳар зурай, ало баракат шуда, инсони хубай. Ба худо, апа, нав аҳамият додаме. Худо бизорам, пеш биден, апа, пеш мада модератор биден. Ана дига чӣ шиде? И чиё, охи, дига шидан ку, апа. Ютуб обновить шид ку бо дигар хел шид, чӣ хеле ҳаста мебура лангари решид киҷо шид ришмам ҷода шер нар. Лангари нагуфти чанд солаи гапа дига супурде. Бародаро ёшум, оли ма оли ёшум 18 солаем. Бобои лангари ҳамин Аюба дар ҷони муҳоҷиро задагия. Аҳамиятш натен. Бародаро, аҳамиятш натен. Ғарибача Шаҳзода. Салому алайкум, Санкт-Петербург. Ва алайкум ассалом, шерои нари Санкт-Петербург. Салом, шинохти Акбар Ҳомидов? Не, бародарҷон, нашинохтам. Бобои лангари як хоҳиш. Хоб, гап нест. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бобо, як сухан кун барои бачаҳои ғариб, худшона эҳтиёт кунанд. Провокат Исмоил, Исмоилҷон бародар, ин масъала қади бисёр гап задем, бисёр гуфтестем, медонам бисёр шудеста ин масъалаҳо бародарҷон, беҳад бисёр шудеста ин масъала провокатсия. Ин масъалаҳо бародаро худдорӣ кунем, худдорӣ кунем бародаро. Ҳеҷ ка барои шумо намесӯзад, фақат падару модартон. Агар шахсонед ки зан фарзанд дошта бошед, зан фарзандтон. Барои ҳамқа бародарои азиз, аз ин масъалаҳо эҳтиёт кунен ва эҳтиёт шавен. Бародаро, як соат зиёд чи дар эфирам. Худованди меҳрубон ҳар ҷое ки бошен сарбаланд ва хонаобод бошен. Парвардигори меҳрубон дуо мекунем ки Худованд эмони ҳамаи моро мустаҳкам бигардона ва дуо мекунем ки Парвардигор ин бадбахтои касифи касофати Израила Худованд расво кунава. Парвардигори бародарони Фаластини моро Худованд нигаҳ бидора. Бародаро, хиёл накунем ки ин дуо як чизе ҳастае ки ҳар яктаи шумо вақте ки дуо мекунен бародаро, дуо беҳтарин чиз аст. Дуои яроқи мусалмон аст, фуромӯш накунен. Ҳар вақте ки намоз мехонӣ, ҳар вақте ки дар бомдод, дар пешин, дар аср, дар шом, дар хифтан, ҳар вақте ки намоза мехонен бародарои азиз, дар ҳаққи бародарои Фаластин дуо кунен. Аллоҳи меҳрубон аз дасти бадбахто Худованд наҷотшон та. Иншоалло уно хор ва залил мемонанд. Барое ки бародаро фуромӯш накунем ки Парвардигор, ин ваъдаи Парвардигорае ки ислом ягон майда хор намешава, ислом ягон майда чӣ намешава. Муваффақият дар дасти ислом аст. Барои ҳам қадар бародарҷоно, муваффақият яъне ки дар дасти мусалмоно аст. Барои ҳам қадар бародарои азиз, ҳар вақте ки ҳамин ҳар вақте ки ба ёдтон мезана, яъне ки дуо кунед дар ҳақшон. Лангаритра чӣ ба Эсем Шарипов дар ҳар як видеош прикол мекунад. Дӯстум медора, барои ҳам прикол мекунад. Ӯ мехоҳад ки суратҳои ма доим дар видеош боша. Агар ман одама ки шум бибинам, одам мада дар кор набоша, ман намемонамаш. Мегум, на, ҳатто наменависонамш. Значит, як намедонам. Ин ҳамин хел бародарои азиз, мо масъалаи Фаластин гап мезанем, шерои нар, мо масъалаи ким чӣ чизо гап мезанем. Ба Худо Эсем Шариф мегӯен, ким чӣ чизо мегӯен. Бовар кунед да бародарҷоно, субҳаналлоҳ, намедонам. И бародаро нишонаи заифии эмон аст. Бовар кунем бародаро, намедонам. Хай мобайл лангари ҳаме ютуб дар ҷоном задааст аз рӯи Аюб. Аюб чӯкай бародар? Акай лангари чӣ ба ришта кам кардӣ? Аҳлиддин бародар, барои документо хишери нар документ гирифтесам барам. Бародаро, Худо нигаҳбонтон боша. Ту як мурдахири Худо зада. Олим Олим Самиев, саломат бошӣ, бародарҷон. Хай, ки мо мурдахир бошем, бародар, ҳеҷ. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, бародар. Хай, агар ки агар мурдахир бошем, Аллои меҳрубон худаш медонад. Не ки агар мурдахир набошем, иншолло, ба амри Худо, Аллои меҳрубон, и таҳмате ки карди, и таҳмат, Худо хоҳад, рӯзи қиёмат, бародар. Е, ҳаме диди, бародарҷон, ки ба тавба успеть намекунем, ҳатто ба тавба успеть намекунем. Ҳамин саҳар диди, ки нест, бобои Лангари мурдай, ё ки саҳар мехезӣ, ки худат мурдай, бародар. Барои қадар ждать мекунем, иншолло. Лангари, салому алейкум. Алейкум ассалом. Омӯзиши Ютуб, бародар. Бобош, мара як таъриф кун. Чӣ хеле, бобош, мара як таъриф кун. Ами кондиционери мошина ҳуй мекунам ку, бародарон, ами чишмом камкам ов мегира. Бачата шахтом куша, аз ҳисоби ами кондиционери хунакида. Салому алейкум, бародарҷон. Ва алейкум ассалом, бародари азиз. Ин ами хел, Худо нигаҳбонтон бошад, дар амони Аллоҳ бошем. Парвардигор, ҳар ҷое ки бошем, сарбаланд ва хонаобод бошем. Дуо мекунем, ки Худованд бародарони Фаластини моро муваффақият бита. Аллои меҳрубон и касифи касофатро Худованд расвошон кунава. Дар амони Аллоҳ бошем, бародарон. Фуромӯш накунен, Телеграм да бидуроем, подписаться кунен. Следующий видео мо мекунем, Худо хоҳад, насиб боша, иншолло, ба амри Худо. Чӣ хеле ки гуфтам, ки ҳар як бародар метавонад, ки соҳиби сум шавад. Худованд нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошем, зинда бошем, шербачаҳо. Худо нигаҳбонтон.